ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Саудо ТВ. Ҳама каса хубен, тинҷен, зиндаву сарбаланд бошен. Имрӯз 4 феврали соли 2026 сол. Навори хонаҳои арзон дӯстон. Ҳамин хонаҳо беҳад арзон қабул кардем. Бисёр равон кардан, иншоалло ки монтаж мекунем, пешниҳод мекунем, тамошо кунем. баъдан дӯстон шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис чизе ки дорем барои реклама кардан ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. Ахириш 9997 WhatsApp-и Саудо ТВ ёки Саудо ТЖ. Реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳатто метонем омада аз пешам хонаҳотона профессионал навор кунем, дар фурӯш гузорем. бача азиз, лайкора гузорен, дар канали мо подписатсия кунен, навора шурӯъ мекунем. Бо диққат сабр карда хушрука тамошо кунен. рақамҳои соҳибхонаҳоро мегузорем. худо шонда баъдан муроҷиат карда метавонед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Обишифо, 6 сотиқ замин, 5 дархона, 450 000 сомонӣ. ду рақам мегзорам, занг бизанен, масъия кунен. гирдаш маҳкам, 5 дархона, 3 подвали калон, хонаҳо бо семенблок сохтагӣ, даронаш хишти пухта, половина семенблок, половина хишти пухта, дарахтҳои мевадиҳанда дора, об дора, свет дора, документҳои садфоиза дора. ба роҳи мошингар 300 метр дур. аз роҳи мошингар то хона мега 300 метр роҳ масофа дорост. азиз, хонаҳо ҳамаш ремонт кардагӣ, барои зиндагӣ кардани худмон карда мега, яъне ки зарур монда мефурӯшем. кадомитон мегирен ошно шава. беҳтарин проект, беҳтарин хонаҳо, 450 000 иншоалло ки муомила дора. занг бизанен, масиҳат кунен, бигиренеш. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯши Душанбе. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе ҳай чорраҳаи ваданасоста қарор дорад. ду хона масоҳати 60 квадрат плюс кухни плюс балкони калон дора. 770 000 сомон нарх дорад. дӯстони азиз, ина марамат ака мега ки просто мега хона зури бад ғалтагай, хай сум дар кор, дилмо накашиса ки савдо кунем, айсоби ки хай палажени шидагем, ба ҳам хотир савдош мекунем мега. ина марамат зон рақамҳои дасти ахириш 4 та 7 аз уми канали Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед. кадомитон аги аз ҷои обод чорраҳаи ваданасос аст ку бачаҳои азиз, анамиҷа қарор дорад. просто ҷош гарини ҷозурай ҳамаи сентр да бигем хатоно поёнтар сум мешавад, донишгоҳи омӯзгорӣ мешавад. хуб, хай боло тарафи Варзоб иҷа чорраҳаи ваданасос, территорияи бозори Меҳргон, Иса Сезо, хулоса ҷои беҳтарин ба тамоми самтҳои Душанбе, яъне ки транспортҳо ҳастай, тамоми намуди электромобилҳо, автобусҳо, троллейбусҳо. занг бизанен аз уми канали мо. 770 000 духонага 60 квадрат, ремонтш просто зури бадай. занг за аз пешбинӣ рафтам. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстон, ҳами навордаку
ҳаракат карда лайк монен. Ами тарафи дасти чапа биненда ами зинаки лайк мондагиай 80% мардум дастгирӣ намекунанд. Аки хоҳиши дастгирӣ доранд, хушобаҳолшон эътибор наметиҳанд, бетарафен камтар. Нигоҳ кунед. Ами лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунед. Иншоалло ки ами наворои мо топ дакирава хонаҳо савдо мешава бо дастгирии шумо. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа қарор дорад. дар сентри шаҳри Бохтар 1,8 сотих замин дар кардагиан, як ҳуҷра 190,000. проекта бинем бачаҳо чӣ хел зур. агарод маҳкам рӯшадка гирифтагӣ, ҳавли стяжка, и тараф хонаҳо, чойлоби ангур, ҳавли стяжка, хулоса ҷои зур. занг бизанен. 190,000 мега сентри шаҳри Бохтар бачаҳо азиз. и хели нархҳо редка мешава. айсобе ки хай сотихаш камтар камай 1,8 сотих. ҷое ки свет боша, об боша бачаҳо, и сотихи зур ай. ина баромад як хона 190,000 сомон. тамоми ҳуҷҷатора дора. дӯстон, рости гап мега, и хона ҷои беҳтарин дай. хай сум дар ко савдош касем. дарвозаи фасон, роҳ асфалт, тамоми намуди шароитҳои хуби зиндагиро дора. занг дан 190,000 сомонӣ. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ Сирочняк астае ки ҳамун нафарое ки айдушанбе хонаи назди ҳавлигӣ кофтесен ку. хушо ба ҳолтон бачаҳо, нигоҳ кунед ака. ана дарвоза, бисмилло мегем, аз дарвоза ба ҳавлӣ медурем. проекта тамошо кунед чӣ хел зур. поёни корвон шаҳри Душанбе дар Дарёбод қарор дорад. 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих 420,000 нархи беҳтарин. ду рақам ватсап дастӣ мегзорам. тарафи роҳи Ҳисору Душанбе дӯстон азиз ҳастку ҳамун тарафо. хуб хонара мега чӣ хеле ки дидестен дига ҳоҷат ба таъриф кардан нест дӯстон азиз. ин хонаи зур дӯстон азиз, кадомитон мегирен? ина бо далши маълумот занг зад пурсоншен. 3 ҳуҷра 6 сотих замин 420,000 дар Душанбе қарор дорад. одамое ки хонаи назди ҳавлигӣ дар кортонай занг зад масъя кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ астае ки дар шаҳри Ваҳдат, участкаи Шорак, деҳаи Чувангарон мега. деҳаи Чувангарон аз дарвозаи Ромид то хонара мега 17 километр роҳ масофа дорад. 3 ҳуҷрага 8 сотих замин 400,000 сомон нарх. хонаи рақами 65 шаҳри Ваҳдат. ана об дӯстон, нигоҳ кунед, об барои огородкорӣ. хуб 8 сотиха 3 ҳуҷрага 400,000 сум. иншоалло ки муомилаи соз карда мешава. аз уми канали мо Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед. хонаҳотонро дӯстон видеонавор карда партоен ё ки рафта хидмат аз пешам навор мекунем. иншоалло вақте ки аз пеш навор кардем, хонаҳоро отдельно реклама мекунем. и хелда дӯстон хай хонаҳо бисёртар савдо мешавад. баъд ба овози худмон гап мезанем. паделиса бисёр мешавад. мардуме ки амҷа хона хара ҳам тарафода бисёр паделиса мешавад бачаҳо азиз. оиди хона дӯстон хитон бо занг зан. як бор дига мегӯям. шаҳри Ваҳдат, участкаи Шорак, деҳаи Чувангарон аз дарвозаи Ромид то хона 17 километр роҳ масофа дорад. далши занг бизанен, масиҳат кунен, бигиренеш бачаҳо. лайкотонро гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен, чиза дар кора комментария кунен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ равон кардан ки дар ноҳияи Нуробод, деҳаи Оби Лурда қарор дорад. 4 ҳуҷрага масоҳати 16 сотих замин 60,000 доллар. 600,000 ам намешава, 500 чанд ҳазор сомон мешава азиз. рақамҳои +981 773 3781 ватсап ам дора. дар ватсап шуна метавонед занг занен ё ки рақамҳои дастӣ ам метавонед муроҷиат карда метавонед азиз. хона қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, деҳаи Обилур, ҳавли 16 сотих 4 ҳуҷра бо ремонт, кухни, душ дар дарун, 4 дар хона, ошхона, об, свет дора. ҳуҷҷатҳо 100% ҳастаи наздикии роҳи. хуб мақсад 1 километр ба маркази шаҳрака мега 1 километр роҳ ҳаст азиз. рақамҳои ватсап шонда занг занед аз уми канали мо. ватсап, телеграм ам дора, муроҷиат карда метавонед азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 4 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих замин. ҳамин телеграм канал дорад дӯстон Саудо ТВ.
кадомитон дар телефонтон телеграм дорен, дар поист нависен ки Савдо ТВ нависен меброра. ҳами як поист тенида бача азиз. агар ки набарад баъд ай телеграм мақсад силкаш дар комментара мондагем дурумо метонем. 6 сотиха 4 ҳуҷрага деҳаи Сумбулаи шаҳри Ҳисор 190 000 сомон нарх. дача будасай, дачаи фурӯшӣ 6 сотих замин, 4 хона, 4 ҳуҷра, кухни, ҳамом дар деҳаи Сумбулаи шаҳри Ҳисори хидмон дӯстон азиз. ҳамин ҳолат савдо мешавад 190 та. иншоалло бо муомилаи созора занг бизанен, чахчах када бигиренш. вақте ки хонаҳотонро сиёмка мекунен дӯстон, телефонро баракӣ бигирен, наҷм монда хушрӯ када бехато видеонавор кунен, тамоми яму қисми яму хонаҳоро навор кунен, аз берун, аз дарун, аз ҳамаи ҷо хулоса реклама мекунем, фасон када фурӯшта мегузорем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, 239 000 сомон нарх. нигоҳ кунед, 14 сотих 4 ҳуҷра деҳаи Чӯбеки ноҳияи Ҳамадонӣ, Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Московскида қарор дорад. 239 000 сомонӣ хона дар Ҳамадонӣ деҳаи Чӯбекда қарор дорад. азиз, иборат аз 4 ҳуҷра ва 14 сотих замин срочно фурӯхта мешавад. пеши стадионда қарор дорад. ҳавли стяжка ремонтош ха бад нест, сайсозай болимени кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр. 239 000 хеле нархҳо бачаҳо кам аст. нигоҳ кунед чӣ хеле мақсад ки хушрӯ кардан, ҳатто чойлобам кардан, дарахтои мевадиҳанда кардан, ин тараф ошхона кардан. рақамҳои ватсап ахираш 19 аз уми канали мо занг бизанем бачаҳо азиз. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшии навбатӣ ҳастае ки 58 000 сомонӣ дӯстон. 58 000 сомон да хона мехарен ки 10 сотих замин дорад. ина мардуми маҳалла 2 ҳуҷрага дар ноҳияи 5 ҷамоати Мирзоянсда қарор дорад. фурӯшӣ дар Мирзоянс. хуб, 2 хона 10 сотих 58 000 худо хоҳад савдои соз мешавад дӯстон азиз. ҳамин як бор дига мегӯям бачаҳо, ҳамин телеграм канали мо Савдо ТВ ҳай силкаш дар комментария ҳастай, не ки аввал аз телеграмтон дар ҷои поист менависен Савдо ТВ. ҳама каса як дастгирӣ кунед дӯстон, ҳамин телеграм каналам чота топ да наброместай. агар ки 15-20 нафар аз поист телеграм канали мо да Савдо ТВ аз поист нависен, шояд ки иншоалло ки топ рава. оиди хонам дӯстон занг зарен 58 000, иншоалло ки муомилаи соз дора, занг зад чахчах кунен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шӯрчашма, обши 3 дар хона мега 6 сотих замин дора, 180 000 сомон нарх дора. дар ватсап ахираш 99 88 муроҷиат карда метонен. чӣ хеле ки мебинед ремонтош бад нест, кардагӣ хушроак барои зиндагӣ кардан тайёр, ҳамахе ки аднаскарни бардоштагӣ маҳкам кардагӣ дӯстон азиз. ина хона, ин хона падабои тайёр, шкатур, шпаклёвка, краска, масоати сотихшам кам нест, 6 сотих хеле ҳаст дар давр замони ҳозир дӯстон азиз ки 1 сотих мақсад хеле масоат ташкил метиҳад. 3 хона кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр аст. одамое ки аз қарибии шаҳр Душанбе хонахар ҳастен, занг зада маслиҳат кунен бигирен. аз мо навор кардан, аз шумо дастгирӣ кардан, ина мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 35 квадратаи 249 000 сомон нархш. якхонага, ремонтош дараҷаи олӣ, ҳоҷатхона отделнӣ, баня отделнӣ, 4 этаж, 35 квадрат дар шаҳри Бустон, Гулистон, Қайруқум, Истиқлол 69 да қарор дорад. 249 000 35 квадрат метр. бози бачаҳо ҳамун территория шаҳрда ҳамин 35-40 квадрат соконира 250 000 савдо кестанд ки темболи дар 4 этаж ай дӯстон азиз. ина марамад якхонага срочнай баъд фурӯшинеки бисёри баъд занг назанем, ага беҳуда мақсад нороҳат накунен. чизе ки гуфтем ҳамин адресай.
баъдан дӯстон дастгирии шумо пешравии Сауду ТВ як лайки мегзорем, навор иншоалло ки 10-15 нафарда тоб меёра ҳаракат кард дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешавад. Мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 6-ум этаж бо масоҳати 53 квадратни метр. ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, 250 000 духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо тариқи насия, кредит 100 000 сомон дода мешавад. боқимонда 18 моҳа, 24 моҳа, 36 моҳа чӣ хеле ки маъқултона хай бо худтон пурсоншен. лаби роҳ дар назди бино ҳамаи хидматрасониҳо ҳастай. кори сохтмонига дар 9 ошёна то тобистон иҷозати ремонт медиҳем. 250 000 53 квадрат духонага 6 этаж метавонем бо кредитам бигирем. занг зад чахчах карда бигиренш. дӯстон чизе буд роӣ карден, хоҳиш карден, ҳамашамон дидена. баъдан дӯстон барои реклама шояд хона, замин, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед, ёки рафта худмон навор мекунем. зинда бошем бачаҳо. раҳмат ки моро ҳар рӯза шумо тамошо мекунед.